салом алейкум дӯстон, ба канали мо хуш омадед ва мо тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон менамоем. Пойафзолҳои босифат аз чарму замши тоза буда истеҳсоли Доғистон мебошанд. интихоби калон нархи дастрас. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. барои фармоиш дар WhatsApp рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар молҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. кадри пурраи мусобиқаи UFC Fight Night 238 ки шаби дуюм ба 3 март баргузор мешавад ва дар он варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов баромад мекунад пешниҳод шуд. муҳорибаи варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов бо варзишгари фаластинӣ Абдулкарим Алселвадӣ ин мусобиқаро мекушоянд. муҳориба соати 23:00 бо вақти душанбе ва 21:00 бо вақти Москва оғоз хоҳад шуд. мо прямои эфирро дар телеграм-каналамон мегузорем, силкааш дар комментария ҳаст. Умар Нурмагомедов барои муборизаи Омели ва Вера прогноз дод. рақами 13-уми дивизиони сабуки UFC Умар Нурмагомедов фикри худро дар бораи муборизаи унвонӣ дар пеш истодаи байни Шон Омели ва Марлон Вера ки 9 март дар мусобиқаи UFC 299 дар Майами роҳбарӣ мекунад гуфт. ман фикр мекунам ки ин дафъа Шон Омели ин бачаро нест мекунад, зеро чӣ то дар муборизаи қаблӣ танҳо аз он сабаб пирӯз шуд ки Омели осеб дида буд. Умар Нурмагомедов ин ҳафтаи дар пеш истода дар мусобиқаи UFC Fight Night 238 дар Лас-Вегас ба октагон бармегардад ва рақиби ӯ дебютанти лигаи қавитарини ҷаҳон Бекзат Алмахан ки Қазоқистонро намояндагӣ мекунад хоҳад буд. варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов бо гузоштани история дар инстаграмаш навиштааст ки падарам ба Дана Вайт гуфт ки UFC беҳтарин ташкилотай. Дана Вайт аз ман пурсид ки падара чӣ мегӯяд? Ман гуфтам, падарам мегӯяд бачаи ман чемпиони UFC мешавад. боз дар дигар историяш чунин навиштааст ки ҳар боре ки медидам Ҳабиб дар сари Роган Папаха мемонад, орзу мекардам Аллоҳ ба ин рӯз морам расонад. алҳамдулиллоҳ. ёдовар мешавем ки Наимов тавонист дар 44 сонияи аввали муҳориба ҳарифи худ Эрик Силваро бо нокаути техникӣ шикаст дода сеюмин ғолибиятро дар таърихи муҳорибаҳои UFC-аш замн намояд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеои навбатӣ шоду пирӯз бимонед.